салом алайкум дӯстони азиз. Инак баъзе бародарон мақсад дар мо нависанд ки ин видео дуруғай исбот намешавад. Инак ба хуши ҳами модари ҳамиди Фарак Оишаҷон ман омадам хидм. Рости ёзи дар кӯча мондагиянд, времени дар даст нисанд. Хуб дӯстон, агар ҳар яке мову шумо хатъяби 100 рубли агар ба картаи ҳамин афамо хайр кунем, иншоалло ин гудакта бояд кам шуда 30-40 ҳазор рубл дар кора барои бемориш. Табибон гуфтанд ки барои бемори ҳамин кӯдак 30-40 ҳазор дар кора. худ шумо метонен ҳадди ақал 50 рубл 100 рубл чӣ қадаре ки метонен мақсад хайр кунен барои ки ман хидм омадам амуқа раҳи дур ба хотири ҳамин гудак ки саломатич хела хад бечара гудак мардумам медонен ки ҳамин тасма дакна мегарда эҳсосо инҷиқи када ба хотири ҳамин дӯстони азиз агар то ҳад имкон метонен кӯмак кунен. Я ман хидм омадам мақсад барои ибо боварӣ ҳосил шидан. хулас саломати кӯдак хела вазминай. ма оша саломати кӯдак хела вазминай. битонен як кӯмак кунен, ҳадди ақал бо хуб мешавад. намин хеле гап ча бародарони азиз. аз шумо фақат кӯмак, аз худованд шифои комили, шифои оҷил.